ассалому алейкум дӯстони азиз. ҳозир назарин саломатиё хубе духтарако. имрӯз машмуда як нуқтаи савдора тавсия метим. акция рафтеста беҳад либосакои хушрӯ доранд. бозори Корвон тарафи Пажарка 104 магазин байни 3-ю 4 дарвоза мешавад. ряди магазинҳои шишагӣ ина 104 магазин беҳад куртачои фасон доранд. духтаро ҳозир ворид мегардем. аз инҷа бо машмуда нишон метим. духтаро марамат нигоҳ кунен. акция рафтеста. аввал аз аксияошон сар мекунем. ай ҳамин сар мешава акция 150 сомон нишон тен. ина нигоҳ кунен духтаро чӣ хеле куртои фасон. ҳозир сезони ҳамин омадай. ина 150 сомон. хушрӯгиша диден духтаро беҳад фасонанд, хушрӯанд. ино ҳамаш 350 сомон буд. ҳозир боша акцияда 150 сомон штагай. инаи моделшам хушрӯвай диден. манаи моделшам хушрӯвай ҳамаш барои шумо 150 сомон. духтаро беҳад хушрӯ духтагай. марамат агар омада натонен рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен. доставка доранд. ишам нишон тен. ина ишам бинен духтаро чӣ хушрӯвай 150 сомон. беҳтарин нархокати анами куртои фасона шумо метавонед аз ин нуқтаи савдо пайдо кунед. духтаракоиро бинен ҳам материалаш ҳам фасонаш аҷоибот. ина зимистона курта. ина ирам диден чӣ хушрӯвай. мана 150 сомон. ана стилша бинен духтаро. ишам ҳамин нарха. мана ишам 150 сомон. фасониро бинен духтаро. куртои фасон хушрӯ ҳамаш аксияда 150 сомон. баъд бо ҳози паплинои итальянка ҳаст. ҳозир нишон метем ки ваёш чанд сум штагай. духтарако ина оригинал куртои оригинали фасон. ина ё 600 сомон буд. диден ҳозир боша акцияда 400 сум шида. ина намудаш. а ин намудаш боша 250 сомон. мана марамат оригиналоша як бор биёен хитон ҳам хе тамошо кунен, муқоиса кунен, бинен да сифатша. хулас 250 сомон 400 сомон. аз ин 250 сомон иҷа бисёрай. ҳозир дигар намудашам нишон метам бинен да духтаро. мана инамино ҳамаш 250 сомон штагай. касе намедона ҳатман биёен духтаро. бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 104 магазин. ана ира диден оригиналаш чӣ хеле хушрӯвай. мана фасонак мешава болопӯш боре пӯшен мешава кихча тоқа пӯшен аҷоиб фасонай. инаи болопӯш чанд сумай? 450 будан 350. ина ино 450 сомон буд. ҳозир 350 сомон штагай. инамин ҳамаш кори дастӣ. бинен необычный фасон хушрӯ. остинакошам бинен чӣ хеле хушрӯчай. хулас ҳамаи чи ҳаст дар ин нуқтаи савдо. биёен бо акция рафтестай. ина курта чанд сумай? 550 сомон буд. ҳозир 400 сомон штагай. духтарако мана марҳамат тамошо кунен. куртои фасон бисёр доранд иҷада. бо омада хитон ай пеш бинед. ина ина қисми боло курто чанд сумиян? 1200 турки 900. ина куртои фасони турецки 1200 сомонӣ буданд. ҳозир 900 сомон штагай. куртора бинен чӣ хеле бисёрай. куртои фасон хушрӯ. ина вечерниётон чанд сумай? вечерниёмон органзои сафед 600 будан 400 кардем. ина ё 1200 будан 800 кардем. ина диден 1200 сомон 800 сомонӣ шудан. турки куртошон ҳамаш туркиай. баъд ана инора нигоҳ кунен. иноям турецкиян. ино ҳозир акцияда чанд сум шудан? 400 сомон. ҳам двойкаш аста ҳам болопӯшаш аст. хушрӯан ҳамаш. ина акцияда 400 сомон штагиян. ана ин модело боша ино 1000 сомон будан. ҳозир чанд сум шудан? 500 сомон штагиян. марамат духтарако тоза бори турсиай. биёен бо як бор ай пеш тамошо кунен. боварӣ дорам маъқултон мешава. инчунин инам хе ваяко дорам безрукавкои хушрӯи турецки доранд. бисёриё мепурсанд ин моделора. ё чанд сумиян? ё 350 буд 250. ё 650 буд 500 ма кардем. нигоҳ кунен. инаи 250 шида. 350 буд 250 сомон шид. хушрӯчае ки ира бинен. мана марамат. баъд ана ино духтаро оригиналошай нигоҳ кунен. турецки тоза дохилаш астар дора. нархшон 650-700 буд. ҳозир 500 сомон шидагай. мана беҳад танада хушрӯвай. метавонен омада бо айпеш хитон як бор бинен. инчунин ипекора нигоҳ кунен. ипекотон чандиян?
1200 بود 900. Mana 1200 сомона ипек 900 сомон шид. Инай чи? 650 400. Инай 400 сомон шида итальянкаи оригинало. Mana марамат интихоби вассе дар ин нуқтаи савдо. Инай кирто чи гарушко? Гарушко турки буда 650 700 будан 400 кадам. Mana турецки киртои фасон диден 650 сомоно 400 сомони шид. Марамат касе киртагирай ҳатман анами нуқтаи савдо биёен, ҳам кирта, ҳам жимпир, ҳам болопӯш, ҳамаи чи бо нархи дастрас пайдо мекунед. Ина киртошона бинен чи хушрӯ. Иша ишта фасона, иша ишта фасона. Духтаро киртошон ҳамаш необычняй аҳамият бутен. Анаи ваёи болопӯшаи ипек ё чанд сомон? Ё 700 дан 400. Mana ипек 700 сомонӣ будан, ҳозир 400 сомон шидагай. Омада бинен духтаракои пеш боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Ана баъдан жимпиракои хушрӯ доран. Жимпиротон чанд сомай? Жимпиро 900 буда 700 кадам. Mana ин жимпиро турецкана 900 сомон буд, ҳозир 700 сомон кардаган. Иша бинен. Ҳардушама я нарха? Mana 700 сомон шидагай духтаро. Турецки тоза. Аҷоиб хушрӯ. 700 сомон. Ай шуботон чанд сомай? Шубот ҳатта 400 сомона ҳастай 1200 сома ҳастай. 1200 400 500 хулас архелай духтаро бо биёен ай пеш як бор тамошо кунен. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Либосашон хушрӯ хе аҳамиятенда. Ҳама ҷода нестай хе либос. ҳамаш қарибори Туркияи марамат омада тамошо кунен.